Алейкум духтарако сазе назен саломати хубай ҳами аксияи калон рафтеста духтаро дар Алишоп ҳами қабурои новинка овардиан ира биненам қохшро нархошо нигоҳ кунен 50 сомон ина чизе ки мегирен озимаш мода нишон метам инаи тройкошам двойкошам духтарона писарона ҳамаш 50 сомон яй бозори корвон тарафи тилобозор даҳм дарвоза нолевой қатор магазини Алишоп ина ём қохшрои материалшо нигоҳ кунен чанд та расветка дора 50 сомон ина спортивкои қисми болоям ҳамаш 50 сомон худиёи фасон чизе ки намҷа мебинен духтарако 50 сомон баъд медонен духтаро инами кожинкои 200-150 сомонарако иҷада 50 сомон кардаган размерои кожинкоо чӣ хелай ира бинен чӣ фасонакане аз синфи 1 то 6 размер дуруст мегирад духтарако бори новинка бори хитоя нигоҳ кунен чӣ хушрӯ кожаш мана 50 сомон марҳамат метавонен биёен бо айпеш тамошо кунен интихоби бор беҳад бисёрай ҳозир ман нишон метам бо чӣ 50 сомон инами қисми дуруна нигоҳ кунен духтаро 50 сомони инами спортивкои фасон намино ҳамаш 50 сомон кадомеша мегирем 50 сомони ана баъдан духтарако брижое ки мебинен дар иҷа ҳамаш 50 сомонанд ина инора бинен чӣ хушрӯане аҷоибот ҳамаш 50 сомон кадомеша гирен духтаро 50 сомон биёен барои фарзандотон барои шавҳаротон бародаротон аз анамиҷа бо нархи арзон харидорӣ кунен 50 сомон фақат ина нигоҳ кунен духтаро жимпирое ки қисми болода мебинен ку жимпирои фасон 150 сомаян ҳамора аксия кардаган 80 сомон анаи духтаронаша диден 50 сомон кардаган жимпирора мана инаи қисмо 50 сомон кардаган қисми боло боша 80 сомон и 80 сомоно 150 сомон буд ҳозир аксияда 80 сомон шудагай духтаро марҳамат ина жимпирошонам бори гуанҷиҳои беҳтарин сифата доранд мана 80 сомон жимпиро ана баъд анаи спортивкое ки дидестен ку духтаро аз синфи 7 сар мешава размерош брукошон катян ина бинен чанд ранг дора аз синфи 7 сар меша то размери ами 52 54 то мардҳои калона хулас ҳастай мана двойкаи фасон ҳами 80 сомон и 250 сомон спортивкаи духтаро 80 сомон кардаган мана каседа дар корай ҳатман омада айпеш тамошо кунен баъд брукои джинс брукои драб инамҷа чанд намуд бруке ки мебинен размерои подросткови 60 сомонай размерои калон мардҳои калонда 80 сомон ки брукошон 150-180 сома брукай ин нархокати ҳозир шумода пешниҳод кардаган як бори дигар такрор мекунем Алишоп дар бозори корвон тарафи пажарка тарафи тилобозор духтаро бахшиш даҳм дарвоза нолевой қаторда намхел нуқтаи савдошон ҷойгирай бинен интихоба иҷода ба тез аксия мегзара тез бори нав мебия чӣ хеле ки пайгирӣ мекунен биненда чӣ хеле борои хушрӯ доранд ҷинсоша да бураш фаҳмондумтона духтаро размерои подросткови 60 сомон размерои мардҳои калонда мешидаги размерои калон 80 сомон ки и ҷинсо ҳамаш 180 сома 150 сома ҷинсоянд а брижо боша 50 сомон кадом намуд брижае ки мебинен 50 сомон мана бинен чӣ бисёрай ино ҳамаш 50 сомон яъне духтаро размерои калондам ҳастай маидадам ҳастай худиёи фасонанд 50 сомон марҳамат биёен бо айпеш хитон як назар кунен духтаро нигоҳ кунен Алишоп да аксия рафтеста инам хеле кожинкои 150 сомонара 50 сомон кардиянд аз синфи 1 то синфи 6 размер ҳастай ина успед кунен барои мактаб барои писаракотон метавонен харидорӣ кунен духтаро беҳтарин нарх 50 сомона ира бинен чӣ кожинкачои хушрӯ омадай бозори корвон тарафи тилобозор даҳм дарвоза нолевой қатор Алишоп и костюмои ҷинсам 50 сомая ира костюмои ҷинси фасон овардиан 50 сомонӣ мана камондагая костюми ҷинс неке камондагая духтаро ба назар бигирен хулас нигоҳ кунен ина кожинко ҳамаш 50 сомонӣ марҳамат биёен айпеш бо тамошо кунен чӣ хеле гуфтум аз синфи 1 то синфи 7 размер ҳастай омада метавонен ки харидорӣ кунен омада натонен рақамошон мемонам страничкашон отметит кардагай дуромада дар страничкаи хичон бо ҳамроҳшон ҳам суҳбат шавен доставка доранд